ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, ҳама каса хубен тинҷен. Ана имрӯз 3 июни соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон навор мекунем, тамошо кунем. Ва дӯстон, барои реклама ҳатман метавонед муроҷиат бикунед. Дар шумо замин, мошин, хона, квартира ягон аппарат, техникаи фурӯшӣ бошад, дар WhatsApp роиш кунед. ҳаракат карда видеонавор карда рой кунед ёки маълумотошам пурра рой кунед. наворҳои баъдина дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегузорем. фикротона дар комментария нависен. Аз куҷо, аз кадом территорияҳо то чанд сомода шумода хона, замин, квартира дар кор. ҳаракат мекунем аз рӯи комментариҳои шумо навор кунемо, пешкаштон бигардем. лайкҳоро монед, навора сар мекунем то охир тамошо кунем бачаи азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Тоҷикистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Тоҷикистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Тоҷикистон мебарад. борадар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкати боярнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада рой кунед борадар азиз. шумо ки тайёр бошед, якмин хонаро эълон мекунем бачаи азиз. ҳамин хонае ки мебинед дар ноҳияи Данғара, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ срочно. чӣ тавре мебинед? ҳама тараф маҳкам кардагӣ. хоб ноҳияи Данғара, деҳаи Қайнама, 8 сотихаи 4 дар хона дорам. нархи созқати срочно фурӯшӣ пеши амбулаторияда қарор дорад дӯстон. калидор баня барушта ҳастай. плошади хона 13 ба 9 сохтагиай. дар пеши хона мега заводи калон астай. свет дора, овша ба шланг то хонара миёрӣ, кадомит ки мехарӣ. ҳамсояҳо бошанд, ов доранд, тирезаҳош комплектай. хоб худотон маълумоти пураша ҳамроҳи ака занг дада маслиҳат кунед. нархи хона 150 000 сомонӣ. маълумоти пураша бигирем бачаҳо. хоб баъдан дӯстон, лайкотона монед. дар таги комментария видео нависонед аз куҷо то чанд сомона хона дар кор. ҳаракат мекунем аз рӯи комментариҳои шумо навори баъдинара пешкаш бигардонем. замин, хона, мошин чизе бошад, дар WhatsApp роиш кунед. видеонавор карда рекламада фурӯшта гузорем. хонаи фурӯшӣ дуюм дӯстони азиз. хуб тамошо кунед. нархи хона 180 000 сомонӣ. фурӯшӣ хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон, дар қалъаи Ҳисор. 2 дар хона дора, плюс калидор дора ва 4 сотих замин масоҳат дора. 180 000 сомон. боз муомилаи созам карда мешавад. маълумоти бештар тариқи рақамҳои дастӣ ёки рақамҳои WhatsApp мегузорем. аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. арзиши хонара 180 000 сомон гуфтанд ки боз савдо мешавад. 4 сотиха, обсвет дора, мактаб дора, бунгоҳи тиббӣ дора, аптека ва магазин ҳастай. масҷид ҳамаш дар назди хона хулас қарор дорад дӯстон. маълумоти бештар оиди нарх наво, суҳбат оиди хона дӯстон тариқи рақамҳои WhatsApp ёки дастӣ мегузорем. хадотон дӯстон бигирен. аз Саудо ТВ навор кардани хонаҳо аз шумо гузоштани лайкҳо ва подписатсия кардан ва хонаҳои фурӯшӣ боша агар ва хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дошта бошед, видео карда рой кунед, рекламада фурӯшта гузорем. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ борадар азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, қалъаи Ҳисор. 2 хона бо калидор, 4 сотих замин, нарх 180 000 сомонӣ ки боз муомилаи соз карда мешавад.
маълумоти пурра тариқи рақамҳои дастӣ ё ин ки ватсап аз умми канали ютуби Сауду ТВ занг занед. арзиши хона 180,000 сомон ки боз муомила дора. масоати заминаш 4 сутиха, духонага бо калидор. обсвет дорад, мактаб ҳаст, бунгоҳи тиббӣ, аптека, магазин, масҷид ҳамаш дар наздикии хона хулас қарор дорад. худотон маълумоти бештарша занг зад бигирен. нафаре ки аз шаҳри Ҳисор хоҳиши хонахарид доштен, ҳамеша ёфтем, ҳаракат кардан навортон кардем, худтон далши маълумоти бештарша бигирен. дар навор лайкотонро ҳаракат карда гузорен, дар канал подписатсия кунен, чизе боша рӯи кунен, рекламака фурӯшта мегузорем бача азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшимон. анаи хонаро бо диққат тамошо кунен ки чӣ хели хона ҳай. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигие ки тамошо мекунен дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур 2 деҳаи Ҳазрати Мавлоно мегана. 4 дар хона, 5 сутих замин. обсвет дора, ҳуҷҷат ҳам дора дӯстон. нархи хона 630,000 сомонӣ ай. видеора хушрӯ тамошо кунен, адресоша мегем. дар рафти гӯш кардани адреси хона навора худотон бо диққат тамошо кунен ки хона кадом ҳолатда чӣ хел ҳолат қарор дорад. баъдан хулосаи худтона бароварда бихаренаш. чизе ки мо мақсад навор мекунем, худотон боз маълумоти бештарша бигирен. нарх 630,000 боз муомила дора. хуб маълумоти бештар оиди масҷид, мактаб, беморхонаву садик, бозору боғчаву ино худотон пурсоншен дар ватсапшон 076 71 35 35 ватсап доран. занг зада пурсоншен бародар азиз. чорумин замини фурӯшии имрӯзамон. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар Санкт Петербург, Московский шоссе 19 километр дур аз Ленинградский област дӯстон азиз. 13.5 сотих замин масоҳат. нархи замин 2 миллион рубли русӣ. адрес Московский шоссе 19 километр дур аз Ленинградский област, Гатчинский муниципальный округ мега. хоб коттеҷдий пост. пост. хулас дӯстон, маълумоти бештарша метавонем бигирен. коттеҷный пост, марини дачи, ҳуҷҷатош ягон камбуд надора. нархи замина 2 миллион мегем, муомилаи созам дора. 19 километр дур аз Ленинградский област бошад азизам. яъне ки худотон боз маълумоти бештар оиди замин, ватсапшон ахираш 7037 ай. аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед, худохоҳад бо арзонтон мекунад. дӯстони азиз, навор дар лайкотона гузорен. ҳамин канали Сауду ТВ баҳри шумо кушодагиай. мақсади мо савдогар бо фурӯшанда шинос шудан. ҳамиқа вазифа дорем дӯстон. ду тарафаш кори шумо бачаи азиз. панҷумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан дар шаҳри Бохтар пеши балнисаи Қараболо ҳаст ку дӯстон, дар амоҷа қарор дорад. дар Сауду ТВ бовар карда ҳар як хонаҳои роӣ мекунанд. иншоалло инҳоро мо савдо мекунем. албатта ки вақте мо навор мекунем, наворомона дар тикток, инстаграм скачат карда дар аму сайтошон мегзоранд. яъне ки зиёдтар савдошавӣ дар ами ютуб канали мо, савдошавӣ дар канали Сауду ТВ зиёд аст дӯстон.
5 хонаи аднаскарни дора 12 ба 12 барои дуюм этаж ҷои партофтагӣ. Техпаспорт дора хишти лоиқати хонара сохтагианд. 6 сотихаву 5 хонага нарх 380,000 сомонӣ ай дӯстон. чӣ тавре ки мебинен ремонтҳои хона хушрӯҳак. фасон ремонт кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёр ай. кадумитон мехарен 380,000 ки боз арзон карда мешавад. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, пеши балнисаи Қараболо дӯстон. 5 хона албатта ки аднаскарни ай, криша нестай. ва 12 ба 12 барои дуюм этаж ҷои партофтагӣ. худотон муқоисатона бурорен. маъқул ки боша агар аз думи канали мо занг занед бихаренеш. чизе ки навор мекунем дар кадом сайтҳое ки шумо хонаҳои фурӯширо мебинен, ҳами овозҳои мо ки боша, фақат аз думи канали Саудо ТВ занг занед бачаҳо азиз. баъдан худо хоҳад арзонтон мекунад. хоб лайкотонро гузорен, дар канали мо подписатсия кунен. вақте ки подписатсия карден, зангулаша дар все гузорен, мо навори нав ки кардем уведомление шумода меравад дӯстон. фикротонро дар таги комментария нависен. аз кадом территорияҳо то чанд сомона шумода хона дар кор, квартира дар кор, замин дар кор. ҳаракат мекунем комментҳои шуморо бихонем ва аз рӯи комментҳои шумо наворои баъдинаро пешкаш бигардонем бачаҳо азиз. шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ дӯстон. нафаре ки аз ноҳияи Турсунзода, аз ноҳияи Фархор, маҳаллаи Турсунзода хона хоҳиш карден, бигиренш, қабул кунен. хонаи назди ҳавлегии фурӯшӣ масоати 8 сотиха, 2 ҳуҷрага. обсвет ҳастай, документҳо ҳастай, лаби роҳ бароё наздикай, аз ду тараф роҳ дора. метонен ҳами 8 сотихаро ду кас бихараву чортагӣ тақсим карда аз ду тараф барои дарвоза роҳ ҳаст меган. хулас ҳами хеле гапҳо. хуб зиндагӣ ҳами ҳолат метонен бихарен, зиндагиро сар кунен. замини калонай, ҷои хубай. камтар қарздор шудем, сабаби савдо қарздоршавӣ меган дӯстон. ба ҳамин хотир фурӯшта гузоштем хонамона 180,000 сомонӣ. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ ҳастай ки дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрезда қарор дорад. масоати 6 сотих замин, 6 ҳуҷрага. шаҳри Ҳисор дар Уртабуз. документҳо ҳамаш ҳастай, ягон камбудӣ надора. просто нафаре ки навори Саудо ТВ-ро тамошо мекунаву ради интереси занг мезана, и кора накунен. хуб охири нарх 220,000 сомонӣ ай. маълумоти пураша бигирен, ҳавли стяжка и тарафаш. хуб ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона кардагӣ тайёракай, 6 ҳуҷрага кардагиай. шпаклёвка дора, дар тирезаро мечаспонен, зиндагиро сар мекунен. марамат, худотон дӯстон пирсон бишем боз. мегзарем ба 8-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон. анаи квартира дарҳол бояд савдо карда шавад. квартираи фурӯшӣ 2 ҳуҷрага квартира дар дуюм этаж 45 метри квадратӣ. дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Фирдавсӣ қарор дорад. нархи квартира 265,000 сомон ки боз муомилаи хубам дорад. қисмати душ ремонти нав дорад дӯстон. Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни корвон, дар назди пост хонамон қарор дора меган. нарх 265,000, боз муомилаи хубам дорад. 2 ҳуҷрага, масоати 45 квадрат.
در دویم اتاج دوستان خانه خرید را. معلوماتی بیشترش میتونین طریق رقم‌های دستی اخیرش 0304 زنگ زده پرسان شین. میگذاریم به نهمین خانه فروشی. خانه فروشی نزد حولگی است که دارای 3 حجره مساحت 3 سوتیق زمین دوستان. شهر وحدت بازاربوی برونو آدرس ببینین. خانه در شهر وحدت جایگی بوده، دارای 260 کوادرات زمین، 3 در خانه، کخنی، دگدان خانه، آب سویت 24 ساعته، نزدیکیش مکتب، صدیق، بیمارخانه، مسجد 200 متر از راه کلان. یعنی که نرخ 320,000 سومانی. باز معامله سوزم کرده می شود. از نومی سامانه یوتیوبی سعودو تیوی زنگ بزنین. دوستان در نوار لایکاتون گذارین، در کانال سعودو تیوی подписать سکنین. بعدا خانه هاتون، زمین کوارتیر هاتون حرکت کرده ویدیو نوار کرده روی کنین. نوارهای بعدینه در یوتیوب، در تیک توک، اینستاگرام رکلام کنیم. میگذاریم به دهمین خانه فروشی نزد حولگی. و دوستان در نتیجه خانه فروشی نزد حولگی اخیران ما دارای 3 حجره مساحت 5 سوتیق زمین، محله نواباد، ناحیه رودکی، لنسکی رایون، نرخ 400,000 سومانی. 3 خانگاه، 2 خانهش 4.5 به 5، 1 خانهش 4 به 5، کلیدور 5 و خب کلیدورش نگفتن 5 از 5 سوتیق زمین، حجتو 100%، ناحیه رودکی، جماعت دهاتی سرکشتی، محله نواباد. از управление ГАИ میگه 4.5 کیلومتر تا درون خانه را راه مسافت دارد. معلوماتی بیشتر طریق واتساپ رقم‌های 15 اخیرش نرخ 400,000 سومانی برادر عزیز. معلوماتی بیشتر بگیرین خطان. 11مین کوارتیر فروشی مرزامان دوستان گرامی. کوارتیر فروشی در حالت کاروبکا مساحت 98 متر کوادراتی، 3 خانگاه یا که 4 خانگاه هم کنی فکر میکنه میشوه. آدرس را با دقت گوش میکنیم دوستان. نوارده لایکتون گذارین. کوارتیر فروشی 3 حجره کوارتیر در هفتم آشیانه 98 متر کوادراتی، پشتی بیمارخانه، ناحیه رودکی، در پیشش مکتب، صدیق، 3 خانگاه، 3 طرف تیریزه داره، حمام عدلنی، حجتخانه عدلنی. معلوماتی پورا با تلفن واتساپ زنگ زنین، همش میفهمونیم، با گپ میزنیم. دوستان 355,000 سومانی. لایکاتون گذارین، در کانال подписать سکنین. نوار معقول شید نویسین، معقول شید چیزی باشد در واتساپ در اول نوار موندگیم رقم را روی کنین. خرسندم که تماشا میکنین، دستگیری میکنین. زنده و سربلند باشید بچه عزیز.